برادر السلام علیکم خوش آمدید به کانال ما مرحمت لایک زنتون подписаться فراموش نکنتون برادر جانو برادرو همین аккомодата ҳавлӣ фурӯшида шудааст дар деҳаи Гулистон рӯ барои оромгоҳи Гулистон. бародаро ҳавлӣ холӣ 6 сотиқ замин барои 6 сотиқ замин манам бародаро ҳамин оромгоҳи Гулистон ана ҳаминҷа бародаро ҳавлӣ фурӯшӣ як камас шағалашай масъалаи светашон омадагӣ ҳамин наздикшан светишай хай обашам наздиктар ба омадагӣ бародаро нархаш 120 000 сомон номеро ҳайд экранада савдо мешад албатта савдо мекунтон ана бо ин одамаде мисол волвоҳои калоншон ягон ҷои хел баланду росткуниёш албатта ёрдам мекунанд. масъалаи документаш бародаро қарор ҳай ҳама чиз шай ягон хел камбудиш не ҳама 100%. нархша абадин гум 120 000 сом бо савдо мешавад. бисёр одамо пурсида буданд ки Гулистон мо ба хонаҷоя футид гуфта мана марҳамат занг занитон барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур маълумоти пурра ҳамаша меэкранада бародарҷоно телефон мекунтон албатта ино ҷавоб дода маълумотшон ҳамаша мерасонанд.